ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон. қатора дар хоб. дидани қатора нишонаи сафар, тағйироти муҳим дар зиндагӣ ё оғози марҳилаи нав аст. ба қатора савор шудан расидан ба ҳадаф ё оғоз кардани кори нав мебошад. аз қатора фаромадан анҷоми як марҳила ё тағйири нақша аст. қатораро аз даст додани фурсат ё таъхир дар иҷрои мақсад мебошад. қатораи босуръат зуд рӯй додани воқеаҳо ё пешрафти босуръат мебошад. қатораи пур аз мусофир робита бо одамони зиёд ё иштирок дар корҳои ҷамъиятӣ аст. қатораи холӣ эҳсоси танҳоӣ ё сафаре ки бояд мустақилона тай шавад. садамаи қатора ҳушдор аз монеа, ихтилоф ё қарорҳои шитобкорона мебошад. ҳавопаймо дар хоб. дар таъбирҳои маъмули хоб ҳавопаймо бештар рамзи баландшавии мақом, сафар, пешрафт ва расидан ба орзуҳои бузург аст. азбаски ҳавопаймо дар замони қадим вуҷуд надошт, ин таъбирҳо аз қиёс бо воситаҳои сафар ва маъноҳои умумии онҳо гирифта шудаанд. дидани ҳавопаймо тағйироти муҳим ё имконияти нав дар зиндагӣ мебошад. ба ҳавопаймо савор шудан оғоз кардани роҳи нав ё расидан ба муваффақият аст. парвози орому осуда пешрафт бо осонӣ ва тавфиқ мебошад. фуруд омадани ҳавопаймо анҷоми бо муваффақияти кор ё расидан ба мақсад аст. аз ҳавопаймо дер мондан аз даст рафтани як фурсат мебошад. суқути ҳавопаймо метавонад ҳушдор аз мушкилот, нақшаи ноком ё эҳтиёт дар қарорҳои муҳим бошад. агар шумо хобе мебинед ки воситаи нақлиёт чӣ ҳаст, чӣ гуна аст ва шумо чӣ кор кардаистед, дар комментария нависед ва ба саволи худ ба изни Аллоҳ ҳатман посух хоҳед гирифт.